марама дӯстон 6 сотиқ заминаи дар ноҳияи Данғара 110,000 сомона. Инами замин дӯстон замини обияй бардуро 110,000 назди мактаби навсохташуда. Ина мактаби нав дар назди ҳами замин дӯстон раҳора асвал мекунанд. ноҳияи Данғара дай. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор фаъолият зиндагӣ мекунед, борҳои ҷамъ карда доред, хоҳиши ба ватан равон кардан доред? ширкати Акай Нозим яке аз беҳтарин ширкатҳое ки ҳамин системаи грузовойда кор мекунанд. ине ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон ба мошинашон меянд, бортона қабул мекунанд прямо Тоҷикистон. борошон 10-15 рӯз як рейс Тоҷикистон меравад. дӯстон ба куҷо мерава? ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хуросон, Ҷиликур, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеклуб ва дигар самтҳо низ меравад. дӯстон 4 та WhatsApp шона аз думи канали Сауду ТВ муроҷиат кунед. иншоалло ки боротона дар кӯтоҳтарин муддат бурда мерасонад. бача азиз, ба дили пир аз думи канали Сауду ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бача азиз, ва нафарое ки ҳами YouTube канали Сауду ТВ-ра тамошо карда наметавонед, ҳами Сауду ТВ дӯстон Telegram канал дора. мо ҳами Telegram канал кушодем ба хотири шумо дӯстон. дар инҷа видеоҳо сифати олӣ қатъи мисол гузошта мешавад. марамадина аддели мегзорем. гизарен силкаи ҳами Telegram канали ман дӯстон дар комментария мондагиай. бидроен прямо Telegram моро тамошо кунед. хонаҳои арзон дар хизмати обуначиҳои канали Сауду ТВ. дӯстон азиз, бародаро, дар ноҳияи Данғара дар бозор қарор дорем. дӯстон як адрестон мегум, мақсад шумо дар фаҳмо мешавад. бозори чорвои Кайруш. бу дигариш мошин бозор бародаро. саҷа мошин бозор мешавад. дӯстон мерем тарафи Қуруқсой. дӯстон инами раҳи дидесен ҳамин хел меброем мерем бародаро. меброем мерем 2 километр назди мактаб дай замине ки мо навор мекунем. чон тамошо кунем, баъдан лайкро монен, подписация кунем. бародари азиз, аз ҳамун назди мошин бозори Данғара ма абзортон кардам. ина мактаби ҳамин деҳаи Қуруқсой. бача азиз, ина мактабаш боз як мактаб гашт дест. бача азиз, шумо участкаро тамошо кунед. ака ина бародаро, ина миҷа холоса, ина ми ҳолат, ина миҷа талабо мехонад. як бори дигар ассалому алайкум дӯстони азиз. замини фурӯшӣ 6 сотиқ замин. ана ҳами замине ки мебинед дӯстон. инами замин, ина сангош дӯстон овардаги тайёракай. замини обияй, ҳамин маҳалла ҳамашон бо об таъмин, бо свет таъмин. дӯстони азиз, ина масъалаи мактабаш, мактаби навсохтаста, яъне ки сохта буд кардан. дӯстони азиз, ҳамин мактаби замонавӣ дӯстон чӣ хубишай, ҳамин сохтмон тамом шид. ина сангора овардан рехтесен айса. иншоалло ки роҳҳо полноси асфалт мешавад. дӯстон аз ҳаминҷа то бозори Кайониш ки ман нишонтон додам дӯстон, то ҳамонҷаро полноси асфалт мешавад. азиз, маҳаллаи Қуруқсой дӯстон аз ҳаминҷа ба ҳамун бозори ноҳияи Данғарара дӯстон 2 километр роҳ масофа дорад. дӯстони азиз, хулоса ки инамиҷа границаи мо ҳай дӯстон. дар умум 6 сотиқай, арзишаш 110,000 сомона. ина ҷои обияй дӯстон. мақсади астаткаи ҳамун ҷӯйбори ов дӯстон, не ки ҳамун чӣ меган ове ки мақсад маҳалладам мияд дӯстон. ай ҳамун боқимондаша мисл омадестай, яъне ки ҳамин ов худаш маълум кард ки ҳаминҷа серобай. дӯстони азиз, ҷои обияй деҳаи Қуруқсой дӯстон. кадомитон мегирен успет кунен, хеле нархо дӯстон редка мешавад. бигирен, худо хоҳад бо муомилаш мекунад. ҳамира бихарем бародаро, битон рехта хонатон ремонт кунед, сар кунед. бача азиз, иншоалло ки беҳтарин вариант бародаро.
кадомида лозимаи рақамҳои соҳибмулк рӯи экрани шумо мондагиам соҳибмулк мемонанд. дӯстон занг бизанен, боқимонда маълумотро аз рӯи канали Сауда ТВ бигирен. лайкҳоро монен, подписатсия кунен бачаи азиз. баъдан чизе ки барои реклама дорен дар WhatsApp муроҷиат карда метавонен. айна мактаб дидем бародаро, ина ми тараф ӯ суроғ поноси асфалт мешава. маҳалла дӯстон масҷидам дора. хоб мағозаҳо ҳастанд дӯстон. 2 километр ба ҳамо бозори Данғара дӯстон. хулоса ки боқимонда маълумотро бигирем бачаи азиз. занг занед аз рӯи канали Сауда ТВ. барои реклама ҳам муроҷиат кам